ассалому алейкум тамошобинони муҳтарам. ба умеди тансиятиву хонаободии шумо барномаи навбати кошона тақдиматон мегардад. мо имрӯз ба назди оинаи нилгун онҳоеро даъват кардани ҳастем ки дар зидди тайёр кардани кулчақандҳоро дӯст медоранд. марҳамат, омодаи тамошои барномаи мо бошед. ин кулчақандро барои шумо кадбону тоҷинисо тайёр мекунанд. тоҷинисо, хуш омадед ба студияи мо. мо бениҳоят хурсанд ҳастем ки худи шумо хоҳиш пайдо кардед ки дар барнома иштирок карда ҳунаратонро нишон диҳед. саломат бошед. мо аз ин пай бурдем ки шумо мухлиси доимии барномаи мо ҳастед. ҳамтар не? албатта, ман аз хурдиам ҳамроҳи модарам доимо барномаи кӯшонаро тамошо мекунем ва ман орзу мекардам ки дар барномаи шумо иштирок намоям. саломат бошед. мо аз ин хеле хурсанд ҳастем тоҷинисо. албатта саршавии барномаи моро медонед. албатта. марҳамат, кадом маводҳо лозим аст ба мухлисон гап занед? кулчақанде ки ман имрӯз тайёр мекунам номаш лифофачаҳо аз себ ба забони русӣ, яъне конвертики из яблок номида мешавад. яъне асоси ин кулчақанди мо аз аз себ себ. аст. бале, инчунин барои тайёр намудани ин кулчақанд ба мо чунин маҳсулотҳо лозиманд: 200 грамм творог, яъне фалла, 2 дона тухм, 1,5 стакон шакар, 6 қошуқи калон равғани растанӣ, маводҳои коҳокунанда, корица, ванилин, мак ва 3 стакон орд лозим мешавад. ба кор шурӯъ мекунем. бале. марҳамат. аввал барои тайёр намудани хамир мо фалларо бо шакар омехта мекунем. марҳамат. инҷо чанд қадар фалла? 200 грамм фалла. 200 грамм фалла. баъд аз он шакар. инҷо гуфтем ки 1,5 стакон шакар. бед набошад. омехта мекунед. пурра омехта мекунем? пурра не, чунки боқӣ монда шакарро ба себ илова мекунем. хеле хуб. албатта пурра мо бояд омехта кунем. омехта кунем. инҷо 2 дона тухмро дар ҳамин ҷо истифода мебарем тоҷинисо? якташро. дуюмаш барои оро додани кулчақанд ба мо лозим мешавад. хеле хуб. анакнун 1 дона тухм. 1 дона тухм. марҳамат. зарди сафедиашро яку як бора. омехта мекунем. тоҷинисо, то кадом вақта лаб медиҳем? масалан омехта мекунем то ҳамон вақте ки фалла об шавад. яъне ҳамаш омехта мешавад. фалла, 1 дона тухм, шакар. бале. тоҷинисо, мо медонем ки шумо дорандаи стипендияи президентӣ ҳастед. шуморо табрик мекунем. ташаккур. ва бигӯед ки дар куҷо мехонед? ман донишҷӯи курси 3 дар донишгоҳи технологии Тоҷикистон таҳсил мекунам. оянда чӣ мешавед? дар оянда мехоҳам ки вазири алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон шавам. бигзор ба орзуятон расид, чунки имрӯз бонувони мо ба дараҷае расиданд ки то ҳамин вазир, бовар кунед, имрӯз раиси ҷумҳури мо бисёр занҳои моро дастгирӣ мекунанд ва ояндаи калон доред. шумо ки ҷавон ҳастед, имсол соли ҷавонон эълон шуд ва боварӣ дорам ки шумо ба муроди худ мерасед ва оянда ҳатман шумо вазири алоқа мешавед. ташаккури зиёд. ба шумо муваффақиятҳо орзумандам тоҷинисо. фалла пурра об шуд. бале. сипас мо 6 қошуқи калон равғани растаниро илова мекунем. танҳо равғани растанӣ? бале. ана 6 қошуқи калон равғани растаниро илова кардем. ҳамаи онро акнун омехта мекунем. тарзи тайёр кардани чунин кулчақандро аз куҷо омӯхтед? тарзи тайёр кардани ин кулчақандро ман аз сомонаи интернетии фейсбук дастрас кардам. офарин. аз он ҷо ҳам марзалон омӯхтан мумкин аст? бале. аз барномаи моям омӯхтан мумкин аст? аз барномаи шумо. аз фейсбукам омӯхтан мумкин аст? аз фейсбукам.
анакун маводҳои хушбӯйкунандаро илова мекунем инҷо. бале, аз чӣ сар мекунем? ванилин, ванилин. инҷо бисёр доред маводҳои хушбӯйкунанда. Корицаам ҳамроҳ не, мекунем? корица ҳоло ба мо Боз чӣ лозим ҳамроҳ намешавад. мекунем? Разрыхлитель, бартар. моде ковокунандаро, маводи ковокунандаро. ҳамашро. бале, ҳамашро. Марҳамат. Пас аз ин 3 истакон орд. Марҳамат. ман намин хамир чӣ гуна бояд бошад? Сахт, мулоим? Хамир бояд на мулоим, на сахт, бояд миёна биёяд. бо қошуқ омехта мекунед ё бо даст? Аввал бо Қулай қошуқ, аст. Бо баъд бо даст. тоҷинсо орд боз лозим аст? Аввал камтар мушт мекунем, баъд илова мекунем камтар. ба фикрам мулоим аст. Мулоим аст. Бениҳоят мулоим аст. ҳамашро? як стаконро резам ордро? Бале. орд лозим нест ба фикрам ё лозим Бо аст? камтари дигар лозим мешавад. Оли хамирамон на он қадар миёна омад. бале бале пурра вақте ки омехта мекунем баъд маълум мешавад каме аст инҷо орд. Бале. тоҷинисо ман кадом фасли солро бештар дӯст медоред? Бештар фасли баҳорро дӯст медорам, чунки табиат нав бедор мешавад. Онро бо як хурсандӣ бале бояд- табиат бедор мешавад, деҳқон аллакай аз паси кори худ мешавад, ошиқон боз ошиқтар мешаванд. ин беҳтарин фасли сол аст ба фикрам. дар фасли баҳор ки давраи хуруҷи эпидемияҳои гуногун аст, истеъмол кардани пиёзи сурх фоидабахш аст, зеро он иммунитетро устувор месозад. хамири мо тайёр шуд. Хамирро мо бояд бо сарпӯшаш дар муддати 20 дақиқа пӯшида монем ки дам гирад. дам гирад. марҳамат, мо бояд инро рӯй пӯш кунем Бале, ва монем ки 20 дақиқа дам гирад. То дам гирифтани хамир мо сепҳоро реза мекунем. орд барои мо лозим мешавад? Камтар лозим мешавад вақти зувола кардани хамир. инҷо мегузорем ки ба халал нарасонад. марҳамат. пӯсташро мегирем? Не, пӯсташро Намегирем? намегирем. Не, чунки бисёртар ғизоҳои фоидабахш дар таркиби пӯсташ ҷойгир шудааст. бале марҳамат. чӣ гуна реза мекунед? биёед манам ҳамроҳи шумо реза кунам. Сепҳоро мисли доира 4 реза мекунем. доира шакл. Доира шакл. бояд анамихел шаклаш анамихел бале Доира шакл бошад. доира шакл бошад. донакоашро тоза намекунем? Тоза мекунем. Аввал як тарафи себро реза мекунем. бо ана ҳамин тарз. бале баъд Баъд ба 2 қисм реза мекунем. Ана ҳамин тавр. ба 2 қисми баробар реза кардед. Баробар. ман гуфтам ки ҳамина реза кунем, лекин тарсидам ки нодуруст мешавад. биёед худатон ҳамина реза кунед. Хоб. як хел мешавад. он себе ки лозим барои шумо лозим нима онро мехӯрам. Майл аст. иҷозат медиҳед? Медим. раҳмат. бисёр себи бомаза. инам лозим не? инам мехӯрем? Бале. мумкин ми? Мумкин. Чунки мо истифода намебарем дар вақти пухту пас? не истифода намебарем. ман ҳозир фикр кардем ки ин хеле лифофа будааст ки мо манами хел сепору истифода намебарем, бутун истифода мебарем. Бале. манами бо ҳамин хел шакл реза мекунем. биёед ба ман шумо ёрӣ расонам. Бояд 4 дона доира ранг аз ду тараф биёяд. 4 дона? 4 донагӣ аз ду тараф. Ҳамагӣ 8 доира шакл бояд шавад. 8 дона. 8 дона. Маҳсулоте ки мо истифода бурда истодаем, 16 дона қулчақанд тайёр мешавад. мо хамирро ба 2 қисм тақсим мекунем. ба 2 қисми баробар. Баробар.
анакун чикор мекунем? пас аз он ки ба ду қисм ҷудо кардем, зуволаро тунук мекунем. Марҳамат. пеш аз тунук кардани зувола мо бояд орд пошем ки начаспад зувола. Соҷинисо, шумо ба ғайр аз он кулчақанде ки ҳоло тайёр карда истодаед, ягон хӯриш ё таоме тайёр мекунед ки дар барномаи мо набуд дар хона? бале, дар хона бисёр таомҳои дигар намудҳоро тайёр мекунам ва мехоҳам ки дар барномаи оянда дигар намуди кулчақандҳо, хӯришҳоро ба мухлисони ин барномаи кошона пешкаш намоям. Хеле хуб. зуволаи мо бояд тахминан 25 сантиметр бошад. Бале, ин авака тайёр аст, а? Тайёр аст. Анакун чикор мекунем ин зуволаро? зуволаро бо корд ба 8 қисм реза мекунем. Ана бинед, бояд баробар шавад, а? На калону, на майда. Бале. Анакун чорта шуд мешавад, а? чорта. Секунҷа мешавад. Ҳар як секунҷа. зувола манам ин секунҷа баъд ба фикрам мепечонем. бале, секунҷаҳо 8 дона мешаванд. Аз як зувола 8 8 дона кулчақанд тайёр мекунем, а? Бале. Мо гуфтем ки 16 16 дона. Бале. ҳоло ба кунҷи секунҷаҳо ана ҳамин тавр мегузорем. Ба ҳамин шакл ҳамаашро мечинем, а? бале, ҳамашро. яъне 4 дона 4 дона, а? 4 донаги. бале, 4 донагӣ мечинем. Аз якдигар бояд ҷудо кунем, а? бале. ана дидед охир амина мухлисони мо тамошо карда истоданд. тоҷинисо барои ҳамин ҳама нозукӣ. нозукиҳои тарзи тайёр кардани ан ҳама кулчақандро ба мухлисон гап занем. пас аз он бо корд 3 қабат реза мекунем. боз реза мекунем инҷо? бале. аз байнаш аз сӯроқ байнаш мекунем. аз Ба ҳамин сеп монанди сар карда. секунҷа, а? бале. хеле ҳамаашро ҳамин хел бояд сӯроқ кунем то охираша, то охири секунҷа мана масалан ваяша набурем. набурем бояд, чунки ин охираш дар таги лифофачаҳо мешаванд. мо онро мепечонем. ана тайёр шуд акнун, а? акнун ба фикра мепечонем. не, ҳоло не. каме шакар мепошем. себ худаш ширин аст. ширин аст. бале, чунки шумо нахӯрдед, Бобар. ман себро хӯрдам ку. бисёр ширин аст, бисёр бомаза аст. метавонем агар себ ширин бошад то шакарро истифода ина боз намоем. метавонем бо себи антоновка бале, бисёр себи тайёр кунем. бисёр бомаза. Бале. бале. пас аз ин корицаро мепошем. бо ҳамин тарзе ки чӣ гуна мо шакарро шакар. пошидем, бале. бо ҳамин тарз ба рӯяш боз корица корица. мепошем. корица бисёр хушбӯй мекунад. хушбӯй. бале. бале. ба ҳама тарз намихел баробар мепошем, а? Мепошем. корицаро. ана бале. тамом. тамом. пас аз он секунҷаҳоро ҳамин тавр мепечонем. ана бинед байнаш бояд анамихел сӯроқ бошад, а? бале. мо як намуд анамихел кулчақанд тайёр кардем, номаш фаронсавӣ буд. агар тамошо Фаронсавӣ? кардагӣ бошед, Бале. тамошо карда будед шумо? бале, ҳатман ҳамроҳи модарам Бале. тамошо карда будам ва ҳамон бегояш тайёр кардем. тайёр кардем ҳамон кулчақандҳоро. лекин тарзи буридани ӯ кулчақанди фаронсавӣ дигар буд ва Бале. себро аз тубтарош мегузаронданд. бале, ин гапатон дуруст аст. Бале. пас аз он кулчақандро гирифта ана ҳамон як чети кунҷи кулчақандро ана ҳамин тавр мепечонем, мисли лифофачаҳо конверти ки мешаванд. бале, бале. акнун кулчақандҳоро ба лаъли тафтон мечинем. тухмро ба рӯи кулчақандҳо мемолем то ин ки рангаш тиллоранг шавад. Бале, ана пурра омехта кардем зардиашро бо сафедияш. баъзе аз кадбонуҳо танҳо зардии тухмро истифода мебаранд. ин ҳам мешавад, лекин ба мо якҷоя лозим мешавад. ҳар як кадбону ба тарзи худаш Ба тайёр тарзи мекунад. худаш. Бале. баъде ки кулчақандҳоро ба лаъле чиндем, Бале. мо зардии тухмро мемолем ба рӯяш. тафтонро то чанд дараҷа мо бояд гарм кунем?
тоҷи нисо. тафтонро мо бояд дар дараҷаи 180-200 гарм карда монем. пас аз он ба болои кулчақанд мо макро мепошем. намудаш базид мекунад ина? бале. набинед қариб ки тайёр аст. тайёр аст. бале. тайёр аст ба даруни тафтон тафтон. даромадан. бояд дар муддати 25-30 дақиқа дар тафтон тайёр шавад. марҳамат. пиёзи сурхро ҳангоми сахт мондашавӣ ва асабоният тавсия медиҳанд. он ба организм қувват бахшида дарди сарро шифо мебахшад. ана о чӣ хеле зебо. кулчақандҳои мо тайёр шуданд. аҷоиб. канед ана намудаша бинед чӣ хеле зебо иштиҳо овар. марҳамат. анакнун тамоми мухлисони барномаён ва бо иштиҳоатон таклиф мекунем ки чунин кулчақандҳоро тайёр кунанд дар хона ва бо як пиёла чой нӯши ҷон кунанд. ташаккур. тоҷи нисо саломат бошед. дастатон дардро набинад ва шумо муваффақиятҳои калон орзумандед. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо ба барномаи имшаба хотима бахшида ба ҳамаи шумо сарбаландӣ ва хонаободӣ таманно дорем. ҳафтаи оянда дар ана ҳамин вақту соат мо таҳиягарони барнома шуморо интизор ҳастем. хуш бошед.